дар шаҳри Гулистон шумораи умумии ҷойҳои кории доимӣ зиёда аз 120 000 ададро ташкил медиҳад. теъдоди шаҳрвандоне ки машғули кор ҳастанд 103 097 нафар ва ин нишондиҳанда 488 нафар зиёд аст. ин маълумот зимни нишасти хабарии раиси шаҳри Гулистон матраҳ шуд. маълумоти дигаре ки ба рӯзноманигорон равшан гардид, ин шаҳрвандони бехонаву ҷой буд. бино ба маълумоти раиси шаҳри Гулистон, дар нақша ҳаст то ба шахсоне ки манзили истиқоматӣ надоранд ҷойи махсус ҷудо карда шуда онҳоро бо хона таъмин намоянд. нафарони мебиёд айҷо манзил надоранд ва ман мумкин оянда бо вай ҳашарқати ягон пешвай мекунам обширид мумкин ягон хелам ки мо замин ҷудо мекунем озир дар нақша дорем оянда мумкин барои 100 нафар хеле обширо ташкил карда ба ҳамин ниёзмандон медиҳем. дар нақша аст. дар давраи ҳисоботи истеҳсоли барзиёди маҳсулоти саноатӣ аз рӯи 64 намуди аслӣ ба роҳ монда шудааст. соли 2020 дар шаҳри Гулистон 4 корхонаи нави саноатӣ бо ташкили 199 ҷойи кории нав сохта ба истифода дода шудааст. шумораи соҳибкорони хурду миёна низ дар ин ҷо ба 1058 нафар расидааст. бино ба гуфтаи раиси шаҳр, боз нақша доранд шумораи корхонаҳоро зиёд намоянд. мо дута лоиҳаро пешниҳод кардем аз тарафи боки адрасмон ба вазорати саноат ва сеюм лоиҳае ки сармоягузорӣ бода шуда дар тарафи корхонаи манозиа дар ёдам омад аз хитои корхонаи хитоӣ ҳаст ки ва тасмим гирифтааст ки $85 миллион амрикоӣ онҷо корхонаи нав созад. пандемия ба мо халал расон ва омаданӣ буд, худатон медонед ва мо ин нақшаро давом медиҳем ва онда боз як корхона австралиягӣ аст ва ҳам мехоҳад ба ҳамин тендер дохил шуда корбарӣ кунад. ман фикр мекунам ки дар рӯзҳои наздик дар ҳамин сола дар ҳамин касалӣ агар мешавад барҳам шуда шавад, мо инвесторро ёфта он корхонаро албатта ба истифода мебарем. фарогирии кӯдакон дар муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ 30.1%-ро ташкил менамояд. аз 478 нафар хатмкунандагон 70.2% онҳо ба муассисаҳои олии кишвар дохил шуданд. масъулини шаҳр нақша доранд дар минтақаи Сарбанд муассисаҳои таълимии нав сохта ба истифода диҳанд, барои он ки хонандагон аз роҳи дур ба мактаби шаҳр меоянд. дар бораи мактаб дар минтақаи Сарбанд оянда мо ба нақша гирифтем қариб ба ҷои 650 нафар мактабачагон ки имрӯз бисёр дур аст ба мактабҳои даруни шаҳр ва ё омада мераванд ва мо тасмим гирифтем ки дар нақша дар оянда муддати мумкин 1 соли оянда мактабро сохта ба истифода барем. шаҳри Гулистон дар соли 2020 нақшаи даромади буҷети шаҳрро 105.3% ба иҷро расонид. дар ин давра қисми даромади буҷети давлатӣ 170.5 миллион сомонӣ, яъне 102.9% ворид гардидааст. ҳамчунин дар давраи ҳисоботӣ 131.5 миллион сомонӣ сармоя дар соҳаи сохтмон, истифода, корҳои бинокорию васлгарӣ ба маблағи 128.9 миллион сомонӣ иҷро гардидааст. фондҳои асосӣ 71.5 миллион сомонӣ буда нисбати ҳамин давраи соли гузашта 7.3 маротиба зиёд иҷро шудааст. гузориши Ганҷина Олимова, Азамҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.